ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, ин навори ваъдаdoдаи мо оиди тарафҳои сахт ва сустии Нурулло Алиев ва рақиби ӯ Наир Меликян аст. дар ин навор мо малакаҳо, имкониятҳо ва бартарии ҷангварҳоро пешкаш шумо мекунем ва дар охир прогнози худро оиди ин муҳориба медиҳем. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. боварӣ дорем ки ба шумо писанд меояд. ҳозир боша барои дастгирии канали мо лайк гузошта 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, ришу мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. аллакай рӯзи 20 сентябр дар амрико дар майдони UFC Epix турнири Dana White Contender Series баргузор мегардад, ки дар он варзигари ҷавон ва бебохти тоҷик Нурулло Алиев зидди варзигари бебохти арманӣ Наир Меликян муҳориба мегзаронад ва касе ки дар ин муҳориба ғолиб шава метавонад ки соҳиби шартнома бо UFC барои 4 муҳориба шава. ҳозир боша биёем каме оиди карьераи ҷангварҳо гап мезанем ва баъд малакаҳо ва имкониятҳои онҳоро муқоиса мекунем. оғоз мекунем аз ҷангвари арменӣ. Наир Меликян ҷангвари армании ҷавон, соли таваллуд 1997, қад 1 метри 67 сантиметр, вазни ҷангӣ 70 килограмм. рекорди касбии ӯ 11-0, 8 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 2 ғалаба бо тариқи сабмишн ва танҳо 1 ғалаба бо қарори доваро. ва дӯстон, чӣ хеле ки фаҳмиден, Наир аз 11 ғалабаи худ 10 тоашро фавран ба анҷом расондааст ва танҳо 1 муҳорибаи ӯ то қарори доваро рафтааст. Наир карьераи касбии худро соли 2019 оғоз кардааст ва ӯ дар чунин ташкилотҳо ба монанди Mix Fight Event, GFC, Titan Global Championship ва World Amateur K1 баромад кардааст. Меликян чандкарата чемпиони Армения ва Грузия дар кикбоксинг шудааст ва албатта ки ӯ дар стойка ҷангиданро дӯст медорад. аммо ногуфта намонад ки Наир Меликян греплинги хуб дорад. Нурулло Алиев ҷангвари ҷавони тоҷик, соли таваллуд 2000 сол, қад 1 метр 78 сантиметр, вазни ҷангӣ 70 килограмм. рекорди касбии ӯ 6-0, 1 ғалаба бо тариқи нокаут ва 5 ғалабаи дигар бо қарори доваро. ва дӯстон, чӣ хеле ки фаҳмиден, Нурулло қариб ҳамаи ғалабаҳои худро бо қарори доваро ба даст овардааст ва аз рӯи стили муҳорибаҳо тамоман ба рақиби худ Наир Меликян монанд нест. Алиев карьераи касбии худро соли 2018 оғоз кардааст ва ӯ дар чунин ташкилотҳо ба монанди Битва на Волге, GFC ва AMC Fight Night баромад кардааст. Нурулло Алиев дукарата чемпиони ҷаҳон оид ба панкратион, чемпиони ҷаҳон оид ба муҳорибаҳои омехта ва чемпиони Осиё дар самбои размӣ шудааст. ва дӯстон, чӣ хеле ки фаҳмиден, Нурулло дар замин ҷангиданро дӯст медорад, аммо зарбазании ӯ низ хуб аст. Наир ҷангвари дурахшон аст ва ӯ доимо барои нокаут ба қафас мебарояд ва кӯшиш мекунад ки муҳорибаҳои худро фавран ба анҷом расонад. ана Нурулло боша тамоман намешитобад ва рақибонро оҳиста оҳиста шикаст додан мегирад. агар оддӣ карда гӯем, рақибони худро азоб дода шикаст медиҳад. Меликян ба монанди Ҷастин Геҷи аст, ки зид нест ки дар маркази қафас истода бо рақиби худ зарбазанӣ кунад. ана Алиев боша баръакс ин корро тамоман дӯст намедорад ва ӯ дар стойка хеле эҳтиётона ба монанди Ислам Махачев меҷангад. бале дӯстон, на ба монанди Ҳабиб, балки ба монанди Махачев. Ҳабиб баъзе вақт риск карда дар стойка бо зарбазанҳо зарбазанӣ мекунад. ана Ислам ягон вақт риск намекунад ба монанди Нурулло. дӯстон, рекорди Наир хеле хуб аст ва дар якум назар бисёриҳо фикр мекунанд ки ӯ барои Нурулло рақиби хеле ва хеле вазнин аст. аммо ҳамаи кор ин гуна нест. ҳамаи рақибони Наир ё ин ки нав карьераи касбии худро оғоз карданд, ё ин ки хеле кам муҳорибаҳои касбӣ доштанд. ана рақибони Нурулло боша қариб ҳамааш ҷангварони бақувват буданд ва рекордҳои хеле хуб доштанд. ва агар ки мо таҷрибаро ба назар гирем, пас гуфта мешавад ки Нурулло, нигоҳ нокарда ки ҷавонтар аст, ӯ аз Наир дида таҷрибаи калонтар дорад. спарринг бо чунин ҷангваро ба монанди Маъриф Пираев, Аъзам Ғаффоров, Фатҳиддин Собиров, Лоиқ Раҷабов, Ҳамзат Чимаев, Рафаэл Физиев, Зубайра Тухугов ва боз дигар бисёр ҷангварони сахт албатта ки таҷрибаи Нуруллоро боз ҳам хубтар карданд. Наир Меликян
албатта ки муҳорибаро фаъолона оғоз мекунад ва дар оғози муҳориба ӯ ба Нурулло ҳамла мекунад ва дар ин ҷо Нурулло гӯштинги худро ба бозӣ медарорад. Меликян танҳо як маротиба 15 дақиқа ҷангидааст ва дӯстон, ман ҳамон муҳорибаро тамошо кардам ва бояд гуфт ки ӯ худро хуб ҳис мекард ва хастагиро дар ӯ дида намешуд. Нурулло боша қариб ҳамаи муҳорибаҳои худро то охир гузарондааст ва дар ин ҷо ягон кас бартарӣ надорад, гӯям дуруст мешавад. Аммо Наирро ягон кас ба замин афтонда ва дар он ҷо идора кардагӣ нест. Чӣ гунае ки ин корро Нурулло Алиев бо рақибони худ мекунад. Барои ҳамин мо намедонем ки Меликян бо Нурулло Алиев худро чӣ гуна ҳис мекунад. Ва чӣ хеле ки қайд кардем дӯстон, Наир греплинги хуб дорад ва ин чизро набояд фаромӯш кард. Аммо тарафи сахтии ӯ ин стойка аст ва ӯ дар стойка рақиби хеле хатарнок аст. Нурулло боша ҷангвари ҳаматарафа аст, аммо бартарии зиёди Нурулло дар замин аст ва Алиев набояд ки дар стойка бо Наир кор кунад. Меликян ҷангваре ҳаст ки вақте ки ба қафас мебарад, нақшаи худро фаромӯш мекунад ва агар ки рақиб розӣ шавад ки бо ӯ зарбазанӣ кунад, Наир аз ин кор рӯй намегардонад ва бо шодӣ бо рақиби худ зарбазанӣ мекунад. Ана Нурулло боша баръакс, доимо аз рӯи нақша кор мекунад. Барои ҳамин дар ин муҳориба низ ӯ бояд ки ҳамин корро кунад. Дар прогноз мо чунин мегӯем: Меликян зарбаҳои хеле вазнин дорад ва ҳамчунин греплинги ӯ бад нест. Дар якум ва дуюм раунд ӯ хеле хатарнок аст ва агар ки Нурулло бозии ӯро қабул карда бо ӯ зарбазанӣ кунад, пас Меликян метавонад ки Нуруллоро ба нокдаун ё ин ки ҳатто ба нокаут рой кунад. Бале дӯстон, ӯ чунин шансро дорад. Аммо ба фикри мо Нурулло аз ҳама рақиби вазнин ва пуртаҷриба барои Меликян хоҳад шуд ва мо дар ин муҳориба ғалабаи Нурулло Алиевро бо қарори доварон мебинем. Аммо дӯстон, бояд фаромӯш накунем ки ин ММА аст ва як зарба метавонад ки бозиро дигаргун кунад. Чӣ хеле ки ин кор дар муҳорибаи Усман ва Эдвард шуд ва боз вазнкамкунӣ аст ки зарари худро ба ҷангваро расонда метавонад. Барои ҳамин дӯстон, ягон кас 100% прогноз дода наметавонад. Аммо аз рӯи стил ва таҷрибаи ҷангварҳо мо боварӣ дорем ки Нурулло Меликянро ба замин афтонда дар он ҷо ӯро назорат мекунад. Ва дӯстон, боз як чизи муҳим, шояд ки дар якум раунд барои Нурулло ин корро кардан каме душвортар шавад, чунки боз такрор мекунем ки Меликян низ греплинги хуб дорад. Дӯстон, ин буд прогнози мо, ғалабаи Нурулло Алиев бо қарори доваро. Шумо метавонед ки бо прогнози мо розӣ шавен ва метавонед ки розӣ нашавен ва барои ин чиз комментария ҳаст. Бе ягон сухани қабеҳ метавонед ки фикри ақидаҳои шахсии худатонро дар комментария нависен. Дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.